салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар Telegram. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. вақте шумо силкаро мекушоед, шуморо ҳамхел менюра нишон медиҳад. дар ҷои Create Wallet-а интихоб мекунем. мо NFT кашлог месозем. пуломонро метавонем дар NFT кашлог бигирем ва болода боша адреси кашлогмонро нишон додагӣ. Create як бори дигар интихоб мекунем. тамом мо NFT кашлогмонро сохтем ва метавонем пулкор кунем ва дар ин бозӣ бошад мо моҳӣ мехапем, пулкор мекунем. барои моҳиро гирифтан claim ҷузука зер мекунем ва ина як моҳӣ мо гирифтем ва баъд 1 соат пас мо метавонем бо як моҳи дигар бигирем. аз тарафи дасти рост боша баланси маро нишон ки 0 аз 10 1 шида. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. миссияро интихоб мекунем. дар ин ҷа агар мо миссия якума иҷро кунем 40 танга кор мекунем. миссияи дуюма иҷро кунем 30 танга кор мекунем. миссияи сеюма иҷро кунем 20 танга кор мекунем ва миссияи чорума агар иҷро кунем 5 танга кор мекунем. миссияи чорума ман интихоб мекунам. дар ҷои Telegram каналам мекушоем. вступита интихоб мекунем. дар группа вступит мекунем ва аҷдод мекунем ки вступат шавад ва ина навист ки ви вступили в группу ва инҷа галочка сал шид, яъне ки задани якума мо иҷро кардем ва задани дуюма иҷро мекунем. Telegram каналам мекушоем. присоединитсяро интихоб мекунем. аҷдод мекунем ки подписатсия шавад ва ина навист ки ви подписали на этот канал ва ишам галочка шид ва задани сеюма иҷро мекунем. дар ҷам Telegram каналам мекушоем. присоединитсяро интихоб мекунем. аҷдод мекунем ки дар ишам подписатсия шавад ва ина навист ки ви подписали на этот канал ва ишам подписатсия кардем. ҳар сеш галочка шид. барои пуломона гирифтан получита интихоб мекунем. зета зер мекунем ва дар баланси ма 5 танга гузашт. баланси ма 5 аз 10 4 шида. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар ин ҷа силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем. агар ба силкаи мо 100 кас регистратсия кунад мо 30 танга кор мекунем. агар 10 кас регистратсия кунад 5 танга кор мекунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. бустера интихоб мекунем. дар ин ҷа дута бустера ва бустери якумша мекушоем. бустери якумда мо 1 соат пас метавонем 1 тангаӣ кор кунем. агар мо апгрейдш кунем 45 дақиқада як бор метавонем 1 танга кор кунем. нархаш 100 танга. ва бустери дуюм бошад мо 1 соата 1 танга кор мекунем. агар апгрейдш кунем 1 соата 2 танга кор мекунем. нархи иам 100 танга. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. друзяро интихоб мекунем. агар ба силкаи мо регистратсия кунад мо 20% кор мекунем. барои силкаро копировать кардан invite a friends-а интихоб мекунем. дар ин ҷа бошад copy referral link-а интихоб мекунем. силка копировать мешавад ва ҳамин силкаро дӯстонмонда рӯй мекунем. барои пуломона гирифтан обменятта интихоб мекунем. дар ин ҷа мо метавонем тангоамона ба NFT алиш кунем. NFT ки дар саршавии ҳамин видео мо регистратсия карда будем, дар ҳамон NFT кашлогмон отправит мешавад вақти обменятш кардем. обменятта интихоб мекунем. тангоамон ба NFT дар кашлогмон мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.